Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастед. ин навори фаврӣ аст. боз хабари нохуш, субҳаналлоҳи мардуми мо кай дар тоҷикистон ҷойи кор пайдо мекунанд, ман намедонам. ҳамватанони азиз, то ба кай дур зи дидори ҷигарбандонем, то ба кай гунгу забонкӯтаҳи номардонем, то ба кай бардаи турку татару русонем, то ба кай тарс ба зулму ситами рехмонем. бародаро имрӯз хабар карданд ки чанд гурӯҳ тоҷикҳоро фиреб карда бурда дар Молдова партофтен. онҷо на ҷои кор доранд, на зиндагӣ доранд. субҳаналлоҳ, ҳоли мардуми тоҷик ҳоли саг аст. боз ман ба хабар карданд ки инҳо метарсиден. ман намедонам чӣ хел ҷавонмард бошанд. ту буро навор кун ки мардуми тоҷика огоҳ кун ки дигар Молдова набиёянд. бояд шумо ҳамун фиребгароя суратошо ман баравон кунем ки ман нашкунам ки мардуми тоҷик баъд дигар инҳоро бовар накунанд. ҳоз як бародари мубориз ягон кӯмак пурсад, ягон мушкилӣ базанад, агар бирои як муроҷиат кунӣ, як кас аҳамият наметиҳад. фикр намекунанд ки ҳамин одам пуштибони модару хоҳару духтари шумою пуштибони миллати тоҷик аст, вале бовар намекунанд. вале ҳамватанони азиз, ин фиребгарои модарбахатои ҳаромзодаи шумо бовар мекунед, меравен онҷо азоби саг дар ба дар, хок ба сар, ҷои кор нест. мо Европа мебарем гуфта шуморо бурда онҷо партофтен. ҳама хел информатсия расид. шумо чӣ кор мекунед он дар Европа? Европа хонаи очаи мову шумо нест. хонаи очаи мову шумо дар Тоҷикистон аст. аз таги даст як модарбахатои золими қотил бояд сарзаминамро раҳо кунем. то кай шумо дарбадарӣ мекунед? ҳамин дарбадари 10 сол ҳиҷрати Муҳаммад Тағоев 1000 маротиба боло нест ки чӣ ҳайфи ҳамун падару модару фарзанддори шумо? хафа нашавед. он субҳаналлоҳ, мо он қадар кӯшиш мекунем ки ба дидори аҳлу байтамо, падару модарамо, зану фарзандамо мушарраф шавем. шумо зану фарзандатон мепартоем, биромда меравем. и чӣ хел зиндагӣ аст? ман умуман нафаҳмам. ҳамин дарбадарии ман хуб нест. ҳамин бар зидди як кофири мутлақе ки имрӯз тамоми масҷиду меҳробро бастааст, тамоми ҷавоноя наркоман кардасту тамоми модару хоҳари тоҷикро издиватса дораду дар назди бировар кунҷумбонӣ кардааст, пош ба лаби гӯр расидааст. ҳамин дарбадарии ману ҳамин ҳиҷрати ман хуб нест. субҳаналлоҳ, чӣ хел зиндагӣ шуд? чӣ хел ақл шуд ки субҳаналлоҳ шумо фиребгароро бовар мекунед? ону 10,000 15,000 сомон додем. бо акнун намедонам субҳаналлоҳ доллар гуфтам ё сомон гуфтам, ман фаромӯш кардам. ҳамин хабара додан рости гап қаҳрам биромад ки боз мебуроям ман мегӯям ки навор кун, ино метарсиден, яъне проблема мешуда. чӣ ба проблема мешудааст? чӣ ба ту дузде ки пули туя гирифт биромада хабар ди ки дигар мардуми тоҷик бовар накунанду ин ҳаромзодаҳо пул кор накунанд, ту мебуроӣ метарси ки хабар ди ки яъне проблема мешад. чӣ проблема мешад? ту дар куни пирхуки Раҳмонов чӯб назада бошӣ, проблема мешад. ҳама аз дастаи ҳамин ҳаромзода Тоҷикистонро тарк карда биромада рафтостанд, хонаи дарашону зану фарзандашону падару модарашон партофта ҳиҷрат кардостанд ба хотири як бурда нон. куҷо проблема мешад? ё як Муҳаммад Тағоев бояд чанд нафари дигарам модараш таваллуд кардааст ки бирояд шуморо пуштибонӣ кунаду рости гап қаҳри одам мебояд. субҳаналлоҳ, як рӯз мушкилӣ базидем, биромадан бузои Раҳмонов ҳамаи наш карданд ки ин ба кӯмак накунен, ин яъне хоини миллат аст, ин душмани мухолифо аст. ҳоло ки худашонро тафтиш кунӣ, на мухолиф ҳастанду, на муҷоҳид ҳастанду, на пуштибони ин миллат ҳастанд. дар асл кофтабурои бузои Раҳмонову бузои Ятимов ҳастанд.
همه به خدا قهر میکنند آدم که سبحان الله این ملت چی به اینقدر گمراه شده است که یک دزد و غرای باور میکنن میروند خار و ذلیل میشن. حاضی 3 گروه رفتگی میگن در مالداویا نانی خوردن ندارن، حتی جای کار ندارن. این چی دیوانگی است؟ از همتان مردمی توجیه خواهش میکنم که نه مالدوش برای ما در کار، نه یوروپش. ما باید این ظالم رو یک بره کنیم. دیگر نشویتون در بدر خوب بسر. دیگر اهل و بیتون پرتفته این حرامزاده و پول کار کنی نرویتون. شما سر اونا همه با پول کار کنی بریتون که امروز میلیون ها دلار فستاندتان برآمده یک بار تشکری نگفت. حتی شرم میکرده است که برآمده گوید اکونومیکی تاجیکستان مهاجرا برداشت گفته. چه دیوانگی است؟ بیدار شویتان دیگر نرویتان مالدووا. السلام علیکم و رحمت الله.